алло шодоб соҳилҳо, ба қадри обҳои ҷорӣ мебояд расид имрӯз, ки рӯзе хушку ҳам махшуш хоҳад шуд. алло зебои маҳфилҳо, ба қадри ҳар чароғи давра мебояд расид имрӯз, ки рӯзе аз шамоли ҳодиса хомӯш хоҳад шуд. алло раҳҷӯи манзилҳо, ба қадри раҳкушои аввалин бояд расид имрӯз, ки фардои шумо ҳам як замоне дӯш хоҳад шуд. шумо имрӯз агар аз толеу бахту насиби хештан мастед, дар оғӯши беҳишти дилбарони гулбадан мастед, зи атри гесувону кокулони пуршикан мастед, замоне завқатон аз кори дунё пир хоҳад шуд. замоне навбати базми муҳаббат дер хоҳад шуд. алло беақлу беғамҳо, ки фарқи сурату сират намедонед, ба қадри нозҳои ёр мебояд расид имрӯз, ба қадри лаҳзаи дидор мебояд расид имрӯз, ба қадри соқи симину, ба қадри чеҳраи бечин, ба қадри ёри гулрухсор мебояд расид имрӯз. баҳори ҷилвааш пажмурдаву бенур хоҳад шуд. ба пои он ниҳоле ки нишаста бо нигори хуш, даме аз ошиқӣ доред нақди рӯзгори хуш. намедонед рӯзе шохҳои он шуморо чӯби боми гур хоҳад шуд. ба базми пеши чашмони шумо гарьёр мерақсад, ба худ чун мавҷ мепечад, зи сар то пои меларзад. агар қадраш намедонед, ҳамчун зуҳраи раққоса рӯзе то фалакҳо дур хоҳад шуд. алло эй соҳибони вақт, вақти хеш дарёбед. шумо ҳоло ҷавону комрону шодмону зиндаед охир. чу рӯзе бар мазори сард мехобед, аҷал баҳри шумо фурсат нахоҳад дод, ки ҳар нодидаро бинед, гули ночидаро чинед ва якдам дар ғами гумкардаҳои хештан гиред, ва якдам он чиро нагрифта будед аз ҷаҳон гиред. шумо эй соҳибони вақт, биштобед.